аз қадим инсоният ба ихтироъкориву навоварӣ таваҷҷӯҳи зиёд дошт ва инсоне ки ҳадиякунандаи чунин навгонӣ буд ҳамеша соҳиби эҳтиром. ҷаҳон то кунун ҳазорҳо ихтироъкоронро дар ёд дорад ки ба василаи кашфиёташон номи худро ҷовидон кардаву рӯзгори мардумро бошад рангину пурнур сохтанд. шояд имрӯз ҷавононе бошанд ки дар сар орзуи машҳуртарин ихтироъкори давру замон шуданро дошта бошанд. агар чунин аст, пас таваҷҷӯҳ намоед. муассисаи давлатии телевизиони синамо тасмим гирифтааст ки бахшида ба соли ҷавонон лоиҳаи ҷадиди озмуни телевизиониро таҳти унвони навовар роҳандозӣ намояд. шоу барномаи навовар минбари ихтироъкорони ҷавон. шитобед то худу ихтирои хешро муаррифӣ созед. дониста бошед, ғолибони озмун бо ҷоизаи махсус ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ карда мешавад. иттилои бештар бо рақамҳои 918 82 11 09 935 82 11 09 инчунин тариқи сомонаи интернетии телевизиони мо cw.sinamo.tv. нишонаи мо кӯчаи беҳзод 25, муассисаи давлатии телевизиони синамо.